ҷози ҳами мардум ҷангу ҷанҷол мешавад. Ака, 30 дона билет бигирим барои консерти Ҳамдам Собиров. Ака, Ҳамдам Собиров, ака, Ҳамдам Собиров. А бачаам, телефонмон ком рӯз месӯза пишти Ҳамдам Собиров. Ватсапа кафондагӣ, як минут сабр кунед. Ровно 14 рӯз пас анами Лексуса як тетида ма бепулай комментария подарка мекунам. Ровно 14 рӯз пас финали бозии Кадиллак Эскалейд, финали бозии қиматтарин мошин, финали бозии эксклюзивный, финали бозии бо шоу программаи Ҳамдам Собиров, Фарзонаи Хуршед ва ака Диловар, шоу программаи топ ситораҳои дунё. Кадом нафаре ки 30 дона билет мегира, як телефон подаркаш мешавад, бо як билети дига консерти Ҳамдам Собиров подаркаш мешавад. Финала худат дар пеш бин, худат бира бозира бизгарон. 14 рӯз пас як тайта дуруни зал соҳиби анам Лексуси АС мешавад. Ҳаёти просто так маъқулайта ё ҳаёти соҳиби Кадиллак Эскалайд шидан? Ва любой тайтида гарантия метавон, ки як тайти соҳиби Кадиллак Эскалайд мешавад. Дар дуруни самолёт гаштеси, дар дуруни вертолёт гаштеси, Кадиллака байни баҳри Норак бурдему, ҳамин тира бара дар хок хезонда натонистем. Бозии мо дар бес мониторо рафтем. 14 рӯз пас ту, брат, соҳиби 150 000 доллар пул мешавад, ки ба шарте: марҳамат, финали бозии Кадиллак Эскалайд, марҳамат, финали бозии Ламборгини Корвет, марҳамат, финали бозии панҷта Е-класс шоу программа меша. Братҷон, даҷа дуд мепартои, давҷа дуд мепартои, ком рӯз накафем. Акай дӯстон, тайёрӣ? Як, ду, се. Ровно 14 рӯз пас анами Лексуса як тетида ма бепулай комментария подарка мекунам. Бидро комментария шапа ки, брат, ами чӣ қа метавони авлода бихезон, гулу гудака комментария ҳам қа метавони бидро бинавис, ту соҳиби анами Лексуси RX 350 мешавӣ. Ровно 14 рӯз пас финали бозии Кадиллак Эскалейд, финали бозии қиматтарин мошин, финали бозии дта Корвет Ламборгини номер як, финали бозии эксклюзивный, финали бозии бо шоу программаи Ҳамдам Собиров, Фарзонаи Хуршед ва аке Дило, аке меша, эке ака меша ва ака Диловар. 14 рӯз пас як тайти бепул соҳиби Лексус RX 350 мешавад. 14 рӯз пас як тайти соҳиби Корвет Ламборгини мешавад. 14 рӯз пас як тайти соҳиби Е-класс 212 мешавад. 14 рӯз пас як тайта дуруни зал соҳиби анам Лексуси АС мешавад. 14 рӯз пас рӯзи хеле бахткушоия, 14 рӯз пас рӯзи хирсандия, 14 рӯз пас мардум соҳиби Кадиллак Эскалайд мешаванд. 14 рӯз пас ту, брат, соҳиби 150 000 доллар пул мешавад, ки ба шарте инами рӯз ба 55 сомон риск кунӣ. Ман любой тайтида гарантия метавам, ки як тайти соҳиби Кадиллак Эскалайд мешавад ба 55 сомон. Рӯзи 25 соати 13:00, марҳамат, финали бозии Кадиллак Эскалайд, марҳамат, финали бозии Ламборгини Корвет, марҳамат, финали бозии панҷта Е-класс 212, марҳамат, шоу программаи Ҳамдам Собиров, шоу программаи топ ситораҳои дунё. Анаки нехелира шоу мегӯянд, ки бача, бозии мо дар вес мониторо рафтаиста, барое ки мо ҳаққа ҳалолем, мо честный ем, мо гарантия метиҳем, ки ягона канале ки ман гарантия метам, брат, энами канале. Ҳаёт худаш я риска, ё ис меша, ё ус меша. Барои оқа, братано, билет ҳастай, бидроем, билет бигирен. Нархи билет 55 сомон. Кадом нафаре ки 30 дона билет мегира, як телефон подаркаш меша, бо як билети дига ай консерти Ҳамдам Собиров подаркаш меша. Марҳамат, биё, 30 дона билет бигир, биё, дар консерт иштирок ки, финала худат дар пеш бин, худат бира бозира бизгарон. Ана ин рақамое ки 14 14 мебинен, ҳам Ватсап, Душанбе Сити, любой чи дорай, бача, ба 55 сомон ту миллиард фоиза ба саволу ҷавобаш соҳиби инаи мошино мешавӣ дар шоҳидии худат. Барои ҳам қа ҳаракат ки шанс ай даст нате. Ҳаёт худаш я шансай, ҳаёт худаш я рискай, брат. Шанса тонисти, истифода мебарӣ. Ҳар дофе ки бар сарат як шанс меояд, ӯ шанс ҳама вақт истифода бар, ки ту просто так дар ҳаётат гашта наметонӣ. Ту просто так, брат, як чиз мегӯм, ки соҳиби ҳеҷ чиз шида наметонӣ то дар замоне, то замоне ки ту риск накунӣ, то замоне ки ту як кор накунӣ. Барои ҳам мегӯм, ки ҳаёти просто так маъқулайта ё ҳаёти соҳиби Кадиллак Эскалайд шидан, ё ҳаёти ба Корвет Ламборгини гаштан? Як бор там хебес худат хулоса таброр. Дар дуруни чӣ гаштеси? Дар дуруни самолёт гаштеси, дар дуруни вертолёт гаштеси, дар дуруни лодка гаштеси. Баъд худ гирифтем, худи Кадиллака байни баҳри Норак бурдем, ҳамин тира бара дайхо хезонда натонистем. Ҳаракат ки, бидро, як донаи билет бигӣ, ки рӯзи финал бо ма гуфтум, ки ҳамин ҷози ҳами мардум ҷангу ҷанҷол мешава. Мардуми ака, билет ҳаст, ака? Э, мардум. Э, дануму ҷону моқи, як минут сабр кун. Ватсапа кафондагиен, як минут сабр кунед, билетҳои ҳамат мерава. Ака, 30 дона билет бигирем барои консерти Ҳамдам Собиров. Ака Ҳамдам Собиров, ака Ҳамдам Собиров, а бачаам, телефонмон комрӯз месӯза пишти Ҳамдам Собиров. Бас кунен охи, камтар камтарак занг бизанем, билет мерасонатона. Рӯзи 25-ум числа шоу программа меша, братҷон, рӯзи